آیا میدونید که از اول سال 2024 حجم کمک پولی افزود؟ آیا میدونید که اون رو کی دریافت میکند؟ تا کنون چقدر اویله ها از این کمک ها بهره ور گردیدند؟ اگر در این باره معلوماتی کافی ندارید، پس در این خصوص معلومات کامل را در شرح نوبتی ما پیگیری نمایید. از 1 январи соли 2024 андозаи кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ барои як оила ва шаҳрванди камбизоат дар ҳаҷми 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва иловатан 1 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро барои ҳар як кӯдак ташкил дода, ҳар 3 моҳа ба андозаи 25% андозаи муқарраршуда пардохт мегардад. аз 1 январи соли равон нишондиҳанда барои ҳисобҳо ба андозаи 72 сомонӣ муқаррар карда шудааст. соли оянда бошад андозаи кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ дар ҳаҷми 11 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва иловатан 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро барои як кӯдак ташкил дода, ҳар 6 моҳа ба андозаи 50% андозаи муқарраршуда пардохт карда мешавад. оё медонед ки киҳо барои гирифтани кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ ҳуқуқ доранд? оилаҳои камбизоат ки даромади ҳадди ақалашон аз меъёри эҳтиёҷот пасттар мебошад, ба гирифтани кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ ҳуқуқ доранд. ҳангоми муайян кардани ҳуқуқ ба расонидани кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ, шахсони зерин аз ҳайати оила ба назар гирифта намешаванд. шахсоне ки дар таъминоти пурраи давлат мебошанд, шахсоне ки хизмати ҳарбиро адо мекунанд, шахсоне ки ҷазоро дар муассисаҳои ислоҳӣ адо менамоянд. аз соли 2020 то соли 2022 аз ҳисоби маблағҳои Бонки ҷаҳонӣ ба 233982 кӯдак аз оилаҳои камбизоат ва занҳони сарварони оилаҳо дар ҳаҷми 117 миллион сомонӣ кӯмакпулӣ пардохт шудааст. дар барномаи баъдӣ бобати шаклҳои ариза ва чӣ гуна муроҷиат ба мақомоти дахлдор барои дарёфти кӯмакпулӣ маълумоти заруриро пешниҳод менамоем. моро пайгирӣ намоед.